берун аз хоки кишварамон мутахассисои тоҷики худамон дар онҷо кор карда истодаанд, хеле зиёд таҳсил карда истодаанд. Яке аз онҳо Шохев Бахтиёр мебошад, ки муддати 1 сол аст, ки дар Маркази ҷумҳурии тибби халқӣ кор ва аввал таҳсил кард ва кори худро давом дод. хеле худро ҳамчун мутахассис ба мо худашро нишон дод, ки дар ҳақиқат мутахассиси устумуҳра мебошад, барии корашро медонад. Бахтиёр Шохев баъд аз омадан аз шаҳри Украина дар муддати 3 моҳ ӯро мо аз имтиҳону аз санҷишҳо гузарондем ва ба ӯ иҷозати кор кардан додем, ки дар Маркази ҷумҳурии тибби халқӣ кор кунад ва беморҳоро қабул намояд. нишон диҳад, ки дар ҳақиқат ҳамин доир устумуҳра ӯ мутахассис аст.